Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ биё. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абдуллоҳ ибни Амр, Худованд аз онҳо розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: барои рӯзадор ҳангоми ифтор кардан дуоест, ки рад намешавад. Ривояти Ибни Моҷа ва Ҳоким. Барои иҷобати дуо вақтҳову лаҳзаҳоест, ки агар инсон дар он вақтҳо бо ихлос дуо намояд, дуояш мустаҷоб мешавад. Аз ҷумлаи ин вақтҳо рӯзи Арафа, рӯзи ҷумъа, сеяки шаб, вақти боридани борон, вақти ифтор ва байни азону иқомат аз лаҳзаҳое ба шумор мераванд, ки дар онҳо дуои мухлисона пазиро мешавад. Аз ин рӯ рӯзадор агар ҳангоми ифтор намудан бо ихлосу муҳаббат дуо намояд, дуояш мустаҷоб мешавад. Пас бародар ва хоҳари имониям, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки баъзе аз вақтҳо фурсатҳои хуб ҳастанд барои иҷобати дуо. Пас ин фурсатҳоро мо аз даст надиҳем ва яке аз ин вақтҳо дар моҳи шарифи Рамазон ҳангоми ифтор кардан аст. Пас дар вақти ифтор кардан дуоро бисёр намоем. Вассалом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.